ин хона 66 квадрат ҳам бошад, лекин 4 та треза дорад, яъне сехонагаи полноценнӣ мебошад. Ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонааш ҳам низ треза дорад. Бинед чӣ қадар фишори об баланд аст. Бо барқ ва об таъмин мебошад. Бо таъмири замонавӣ ва нав таъмин аст. суроғаи пурраи хонаро нишон медиҳем. хона дар гардиши Ленингради ноҳия Рӯдакӣ ҷойгир аст. Инҷо худи гардиши Ленинград, аз ин тараф гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳия Рӯдакӣ. дар ман ҳамин кӯча, дар қафои ҳамин бино хонаи фурӯшимон ҷойгир аст. бисёре бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба ман ҳамин кӯча медорем, ҳамин бино. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. ҳоҷатхона ҳаммом, ошхона, якум ҳуҷра, дуюму сеюм ҳуҷра. се хонага мебошад бо масоҳати умумии 66 метри квадратӣ дар нуҳум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. ягон кас баъд аз таъмири хона дар ин хона зиндаи кардагӣ нест. бо барқ ва об таъмин мебошад. фишори обам баланд аст ва дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ барои зиндагӣ ҳаст дӯстони азиз, яъне мактаб, боғчаи кӯдакона, коллеҷи тиббӣ, бозорчаҳо, бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ ҳам умуман мушкил нест. маршруткаҳо, автобусҳо, таксиҳо ҳамаш дар ин минтақа ҳаст, бе ташвиш. нархи хона бошад 630 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. ва инҷо бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки дидед, ҳама ҳуҷраҳои хона треза доранд. бениҳоят варианти хуб аст, аз даст надиҳед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом Тиҷей дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.